полковник ҳикматулло баротов собиқадори ҷанги афғонистон ва яке аз фармондеҳони сароии фронти халқӣ як тарафи ҷанги шаҳрвандии тоҷикистон рӯзи 11 феврал аз олам чашм пӯшид. ҷумъахон раимов хабар дод ки полковник баротов дар вилояти суғд вафот кард ва ҷанозаашро шоми 11 феврал аз ин ҷо барои дафн ба зодгоҳаш шаҳри кӯлоб фиристоданд. ба иттилои ӯ намози ҷанозаи марҳум рӯзи 12 феврал дар масҷиди назди бозорчаи 1 май доир мешавад. ҳикматулло баротов соли 1992 ба сафи фронти халқӣ пайваста муовини сардори отряде буд ки дар кӯлоб аз ҳисоби собиқадорони ҷанги афғонистон ташкил шуда буд. отряди ӯ дар тасарруфи водии вахш иштирок карда аз ҷумла ноҳияи қумсангиро аз дасти нирӯҳои мухолифин гирифт. баъди пирӯзии фронти халқӣ дар соли якуми ҷанги шаҳрвандӣ ва ба қудрат расидани ҳукумати эмомалӣ раҳмон дар кӯлоб аз ҳисоби ҷанговарони фронти халқӣ батальони таъиноти махсуси қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии тоҷикистон таҳти фармондеҳи султон чолов яке аз фармондеҳони аршади фронти халқӣ ташкил шуд. ҳикматулло баротов муовини султон чолов дар раҳбарии ин бригада буд. полковник баротов соли 1995 муовини фармондеҳи полки 6593 ва сипас то соли 1999 муовини фармондеҳи қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии тоҷикистон буда солҳои охир дар вилояти суғд ба ҳайси комиссари ҳарбии шаҳрҳои хоҷанду бӯстон ва ноҳияи бобоҷон ғафуров кор кардааст. ҳикматулло мирзоев яке аз раҳбарони ситоди ҷанговарони интернационалистӣ дар кӯлоб дар соли 1992 навиштааст ки полковник баротов дар барқарор кардани сохти конститутсионӣ дар он сол сами муҳим гузошта буд. ҷумъахон раимов бо даъвати ҳамагон ба намози ҷанозаи полковник баротов навиштааст: дар кӯлоб ҷанозаи калон мешавад, омада иштирок кунед. ақаллан рафта раҳмат гӯем ба марди ҷасур ки барои тинҷии ватан дар соли 1992 ки дар тоҷикистон беҳукуматӣ ва бесоҳибӣ буд хеста ватанро соҳибӣ карданд. ба миллати тоҷик тинҷии 100% оварданд ва қаҳрамонона тонистанд ки ҳукумати қонуниро дар тоҷикистон барқарор кунанд. аммо назарҳо ба мероси фронти халқӣ дар ҷомеаи тоҷикистон яксон нест. тарафи дигар нирӯҳои фронти халқиро ба қатли оми тарафдорони мухолифин ва дар умум зодагони манотиқи шарқи тоҷикистон бахусус зодагони водии рашт ва вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон айбдор мекунанд ва мегӯянд мутаассифона барои он кушторҳои дастаҷавона тақрибан касе ба ҷавобгарӣ кашонда нашуд. бисёре аз соҳибназарони тоҷик низ бар инанд ки иштирок дар ҷанги шаҳрвандии тоҷикистон на аз ин тарафу на аз он тараф ягон шарофат ё ҷои ситоиш надорад ва ҷанги бародаркушии солҳои 90 саҳифаи сиёҳест ки дар таърихи тоҷикистон абадан бо хун сабт шудааст.